Дуруд ба шумо, бинандагони гиромӣ. Ва имрӯз бозиҳои ниҳоии Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон шурӯъ мегарданд ва гурӯҳи эҷодии мо маҳз ба бозии байни дастаҳои Истиқлол ва клуби марказии варзиши Артиш омад, то дар бораи Истиқлол, Истиқлоле ки имсол дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи чемпионҳо бозӣ мекунад, ҳарф бизанад. Аз ин рӯ, вақте ки мо омадем инҷо, пеш аз ҳама тамринҳои Истиқлолро ба навор гирифтем ва ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед дар бораи шарҳи мо дар бораи Истиқлол. Истиқлоли Душанбе нисбат ба солҳои пешин имсол ба машқҳои худ дертар сар кард. Агар мухлисони футбол дар ёд дошта бошанд, ҳамасола аз оғози моҳи декабр чемпиони мамлакат Истиқлол аз ҳама пеш ба тамринҳо фаро гирифта мешуд, то ба бозиҳои Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё омода шавад. Аз тарафи дигар, сармураббии даста, мураббии беҳтарини соли 2021 кишвар Виталий Левченко, ки барои гирифтани литсензияи про дар таҳсил буд, баъди анҷоми бозиҳои интихобии гурӯҳӣ барои Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ба даста ҳамроҳ шуд. Имрӯз Истиқлол дар як рӯз дар ду баст машқҳои худро сомон медиҳад. Масъулияти даста нисбат ба солҳои пешин боз ҳам бештар гардид. Аз Осиёи Марказӣ аз дуввумин дастаҳое аст, ки дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё дар қатори Пахтакори Ӯзбекистон бозӣ мекунад. Команда собралась 8 января. Вот, до 16 января был втягивающий период работы. С 18 по 27 была аэробная работа. Плюс 27 января сборники, 11 человек собралось в национальную сборную. Плюс есть группа футболистов, которые на просмотре на сегодняшний день. Мы смотрим на них, на их возможности. То есть идет рабочий процесс, плюс планируем, дай бог, с 1 марта выехать на зарубежный сбор в Турцию, вот, там провести 4 спарринга с квалифицированными соперниками, вот, посмотреть, на каком уровне мы находимся и на каком этапе подготовки. Приедем в Душанбе и уже непосредственно будем готовиться к 1 апреля, когда стартует Суперкубок и, естественно, я думаю, 3 числа все будет по плану, стартует чемпионат Таджикистана. Плюс 15 числа, 14, ну, с 14, да, по 30 апреля Лига чемпионов. Мы уже будем более-менее, я думаю, готовы к этому турниру и постараемся порадовать наших болельщиков выступлением в Лиге чемпионов Азии. На сегодняшний день процентов 60 по набору формы футболистов. Вот. И я же говорю, у нас еще есть один этап подготовки, это в Турции, где мы подтянем физическое состояние плюс игры. Вот. И я думаю, что к началу чемпионата и к началу Лиги чемпионов мы подойдем в оптимальном составе, будем готовы на 100% к этим играм. Чемпиони Тоҷикистон Истиқлол ҳамасола барои пурқувват кардани ҳайат бозингарони беҳтаринро ҷӯё мешавад. Ҳоло дар ҳайати даста дар бозии аввали Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон инҳо номнавис шуданд: дарвозабонҳо Рустам Ятимов ва Муҳриддин Ҳасанов, муҳофизатгарон Максим Лаперёнок аз Украина, Алексей Ларин аз Россия, Аҳтам Назаров, Искандар Ҷалилов, Муҳаммадҷон Раҳимов, Ваҳдат Ҳаннонов ва Зоир Ҷӯрабоев, нимҳимоятгарон Амирбек Ҷӯрабоев, Санҷар Рихсибоев аз Ӯзбекистон, Алишер Ҷалилов, Нуриддин Давронов, Ромиш Ҷалилов, Шаҳром Сулаймонов, ҳамлагарон Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров ва Салам Ашурмамадов. Ба ғайр аз ин бозигароне, ки ҳайати асосию расмии Истиқлолро ташкил медиҳанд, як қатор ҷавонон низ дар ҳайати даста ҳузур доранд. У нас есть узбекский легионер Санжар Рахсимбоев, вот, плюс с Украины есть защитник Максим Лапаренок. Вот. Ну, в ближайшее время плюс еще добавится к нам один из легионеров. Вот. Поэтому процесс комплектации, он идет. Вот, мы надеемся, что это квалифицированные футболисты, которые нам помогут в чемпионате и в Лиге чемпионов. Аз бозигарони нави легионер таваҷҷӯҳро Санҷар Рихсибоев, легионери ӯзбекистонии Истиқлол, ҷалб кард. Санҷар дар мавсими соли гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанди Хуҷанд дар чемпионати Тоҷикистон 12 вохӯрӣ гузаронида, ба дарвозаи ҳарифон се тӯб зад. Дар маҷмӯъ 1008 дақиқа майдондорӣ кардааст. Ҳашт маротиба ӯро иваз карданду як маротибаи дигар аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Легионери дигари даста Максим Лаперёнок 25сола буда, дастпарвари клуби футболи Днепропетровски Украина мебошад. Солҳои 2012 то 2017 дар ҳайати ин даста 19 вохӯрӣ гузаронида, сипас ба дастаи Днепр 1, ки дар лиги якум ва дуввуми Украина ҳунарнамоӣ мекард, то соли 2020 Бозӣ кардааст. Дар мавсими соли 2020 дар ҳайати дастаи Минай, ки ғолиби Лигаи якуми Украина гардид ва ба лигаи бартари ин кишвар роҳхат гирифт, 10 вохӯрӣ гузаронидааст. Аз дастаи Истиқлол баъди мавсими соли гузашта Шериддин Бобоев ва Табрези Давлатмир ба дастаҳои дигар гузаштанд. Яке дар Пинанги Малайзия бозӣ мекунаду дигаре ба дастаи Нарва Транси Эстония шартномаашро ба имзо расонид. Ҳамакнун Истиқлол бо Марко Милич ва Виктор Свежов шартномаашро дароз накард ва онҳо аз даста рафтанд. Парни молодые, парни хотят расти, хотят зарабатывать, вот, поэтому здесь ничего страшного нет, это естественный процесс в футболе, поэтому мы отнеслись с пониманием и дали ребятам возможность поехать и проявить себя в других клубах, вот, выйти, может быть, на более другой высокий уровень, как бы они считают, что переезд в другой клуб – это более высокий уровень. Поэтому мы поблагодарили их за работу, желаем им удачи в новом клубе, главное, чтобы без травм, вот, и удачи им в новом клубе. Ба дастаи Истиқлол ҳамчунин дарвозабони дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон Муҳриддин Ҳасанов даъват шуд. Ӯ соли гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанд шаш бозӣ барпо карду 540 дақиқа дар майдон буд. Барандаи медалҳои нуқраи чемпионати Осиё байни наврасон ва иштирокдори чемпионати ҷаҳон байни наврасон мебошад. Баргаштани Нуриддин Давронов ба ҳайати Истиқлол дар натиҷаи гуфтушуниди роҳбарияти Истиқлол бо клуби Борнеои Индонезия сурат гирифт ва Нуриддин то кушодашавии вақти гузариши тобистонаи футболбозон дар ҳайати Истиқлол боқӣ мемонад ва ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Ислом Зоиров низ ҳамакнун ба Истиқлол пайваст ва зери назари мураббиён қарор дорад. Овозаҳои ба клубҳои Россия гузаштанаш дар ҳамин ҷо ба поён расид. Дастаи Истиқлол бо рӯҳияи баланд ба бозиҳои Лиги чемпионои Осиё тайёрӣ мебинад. Тавре мухлисони футбол хуб медонанд, истиқлолиҳо дар гурӯҳи А якҷоя бо дастаҳои Алҳилоли Арабистони Саудӣ, ки дар мавсими соли 2019 ғолиби ҷоми Лигаи чемпионҳо буд, инчунин Шабоб Ал Аҳли Дубаи Амороти Муттаҳидаи Араб ва Алғаррафа ва ё АГМКи Ӯзбекистон барои роҳхат ба бозиҳои оянда мубориза мебарад. Дар ҳайати дастаҳои рақиб аллакай чандин бозигарони нав ба чашм мерасанд ва дар он бозӣ хоҳанд кард. Шабаб Аль-Ахли – это чемпион Объединенных Арабских Эмиратах, очень квалифицированные футболисты, очень солидный клуб, поэтому посмотрим, посмотрим, как мы сыграем с этим соперником. Ну, попытаемся, еще раз говорю, достичь положительного результата. Аль-Хиляль, который вы только что назвали, да, бывший чемпион Саудовской Аравии, тоже очень квалифицированные футболисты, есть ярко выраженные лидеры, особенно нападающий, который играл в Лионе. Да, он как, да, Гомес, он как лев, как тигр, я не знаю, как он, когда забивает мячи, он исполняет это животное. Поэтому плюс тренер квалифицированный, Разван Луческо, сын Луческо. Вот, я думаю, что нам будет тяжело, но мы постараемся противопоставить контр-игру, на которой надеемся, что добьемся положительного результата. Ну, вы довольны жеребьевкой, да? Или сильные команды попали? Ну, а что нам выбирать? Жеребьевка есть как есть, мы на нее повлиять не можем. Какие соперники достались, с такими мы и будем играть. Поэтому говорить сейчас, довольны мы, недовольны мы. То есть мы довольны, что мы попали в Лигу чемпионов. Это новый этап развития как для клуба, как и для наших футболистов. Поэтому это большие возможности. Если мы себя проявим в Лиге чемпионов, то, естественно, у наших футболистов появятся новые предложения, и они могут уходить в более сильные клубы и более сильные чемпионаты. Поэтому для нас это новый вызов, это новый стимул, и мы попытаемся воспользоваться своими шансами, которые нам предоставились в Лиге чемпионов. Истиқлоли Душанбе дар мадори бозиҳои интихобии Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар вохӯрии аввалаш имсол Ваҳдати Ваҳдатро бо натиҷаи 5-0 шикаст дод. Ду тӯбро Муҳаммадҷон Раҳимов ба нишон расониду Манучер Ҷалилов, Шаҳром Сулаймонов ва Хуршед Темур Ҷураев як голиро ба номашон сабт карданд. Дар вохӯрии дуввум Истиқлол Барқчиро ҳам бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Манучер Ҷалилов ва Рустам Соиров голҳоро ба самар расониданд. Баъди ин бозӣ Истиқлол пеш аз муҳлат ба бозиҳои ниҳоӣ роҳхат гирифт ва дар бозии сеюмаш аз Душанбе 83 бо нишондоди 1-0 мағлуб гардид. А какую линию Истиқлола вы хотите усиливать? Ну, на сегодняшний день мы вот в поиске нападающего квалифицированного, вот, забивного, чтобы нам помогал в Лиге чемпионов. Поэтому вот эта позиция особая. вызывает внимание у нас. И, естественно, мы вот смотрим таких футболистов, которые будут выходить и делать результат для нашего клуба. Дар бозиҳои ниҳоии Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон Истиқлол дар як гурӯҳ бо дастаҳои Равшани Кӯлоб, клуби марказии варзиши Артиш ва Мастчоҳ барои ду роҳхат ба бозиҳои плей-офф мубориза мебарад. Дар вухӯрии аввал, ки мо он ҷо ҳузур доштем, Истиқлол бар дастаи клуби марказии варзиши Артиш бо натиҷаи 2-0 ғолиб омад. Дар нимаи аввал Истиқлол фурсатҳои хуби голзаниро ба вуҷуд овард, аммо истифода набурд ва зарбаҳо хато рафтанд. Дар нимаи дуввум, баъди ба майдон омадани бозингарони нав, дарҳол Истиқлол имкон пайдо кард, ки ба задани гол муваффақ шавад. Салам Ашурмамадов, ки дар Истаравшан дар иҷора буд, аз нав ба ҳайат баргардонида шуд ва маҳз ӯ баъди ба майдон даромаданаш ҳисобро боз кард. Боз як бозингари ҷавон, Рустам Соиров, низ тӯби дуввумро дар дақиқаи 85-ум вориди тӯри дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш гардонид. Ин голи дуввумаш дар мадори бозиҳои Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошад. Салам Ашурмамадов бозингари беҳтарини ин вохӯрӣ эътироф гардид. А какие игроки вы с нашего внутреннего чемпионата вы приглашаете в клуб? Ну, вот на сегодняшний день у нас Ислом Заиров появился. Я считаю, что это, ну, молодой перспективный футболист. Плюс наша молодежь, которая есть, она подтягивается и прогрессирует. Вот. И я уверен, что они составят конкуренцию более нашим взрослым футболистам. Поэтому процесс этот постоянный. Плюс Сафаров как бы вот подсоединится к нам, Манучер Сафаров. Поэтому я думаю, что мы работаем и здесь, на внутреннем рынке, так что мы работаем и на внешнем рынке, смотрим, кто будет сильнее, кто докажет, что он достоин представлять Истиклол в Лиге чемпионов и на внутренней арене, естественно, он останется и будет играть. Конкуренцию еще никто не отменял, и конкуренция, говорят, она не влияет плохо на футболистов. Наоборот, это стимул, это удвоенная работа в тренировочном процессе и, естественно, будет доказывать, выходить в играх. Поэтому конкуренция только на благо футболистам и, я думаю, всему клубу нашему. Истиқлол давраи навбатии омодагиро ба мавсими соли 2021 дар Туркия мегузаронад. Аз рӯи нақшаҳо боз якчанд бозингари дигар аз назари мураббиён хоҳад гузашт. Тамринҳои мо хеле хуб гузашта истоданд. Рӯҳияи футболистон хеле нағз аст, тайёриё ҷиддӣ аст ва имсолам мо ҳаракат мекунем, дар ҳар мусобиқае ки иштирок кунем, табъи мухлисонро шод гардонем. Хуб, роҳбарият дар бораи он ки шумо бори аввал дар Лигаи чемпионҳои Осиё бозӣ мекунад, чӣ мегӯянд, чӣ вазифа мегузоранд? Ҳама медонанд, ки аввалин бор Истиқлол дар марҳилаи гурӯҳии Ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар мусобиқаи Лигаи қаҳрамонон иштирок мекунад. Ростӣ, ҳама фикр мекунанд, ки гурӯҳи мо хеле сахт аст. Бале, чунин аст ва мо ҳаракат мекунем, ки дар байни онҳо қафомонда набошем ва ҳаракат мекунем барои обрӯи Тоҷикистон, барои обрӯи миллат ҳаракат кунем, ки дар қатори беҳтаринҳо бошем. Дӯстони гиромӣ, мо боварӣ дорем, ки дастаи Истиқлоли Душанбе дар мавсими футболи соли 2021 дар бозиҳои Лигаи чемпионҳои Осиё шарафи Тоҷикистонро арзанда ҳимоя мекунад. Албатта, боварӣ ҳаст. Тавре дидед, сармураббии даста Виталий Левченко умед дорад, ки ба ҳайати даста боз бозингарони номдори Осиёву Аврупо шомил мешаванд. Он вақт ба ғалаба ноил шудан осонтар хоҳад шуд. Дар ҳамин ҷо барномаи «Гирди як даста» ба анҷом мерасад. Мо ба Истиқлол дар мавсими соли 2021 комёбӣ ва барор мехоҳем. Хайр, то боздид.